Ariana Metal Plast ин корхонаи содиротӣ мебошад, ки беш аз 80% маҳсулоташ ба ҷумҳуриҳои ҳамсоя содир карда мешавад. 2 сол аст, ки корхона дар 3 баст фаъолият мекунад. Дар ин ҷо асосан нақлиёти кӯдакона, аробачаҳои дучархаву сечарха, хадуноқҳо ва чанде аз лавозимоти зарурии кӯдаконро аз аввал то ба охир омода менамоянд. Масъулини коргоҳ мегӯянд, ки ашёи хом асосан аз ҷумҳурии мардуми Чин ворид карда мешавад. ҳаҷми истеҳсолоте ки мо дар дохили корхона бароварда содем, ҳам дар дохили кишвар ва ҳам берун аз он содирот карда содем, ки қариб 70-80% ҳиссати содирот дар минтақаи озод ки ҷойгир ҳастем ва хориҷҳои кишвар ба монанди Ӯзбекистон, Қирғизистон бароварда шуда шудааст. маҳсулотҳои асосии мо гранула мисол аз сибур, запчастҳои импортиш аз давлати ҷумҳурии Чин оварда шуда, кул 97-98% хор дар дохили худи Ariana Metal Plast кор карда шуда ва фурӯш бароварда шуда. дар ҷамъияти саҳоми кушодаи Ariana Metal Plast 113 нафар кор мекунанд. қисми бештари онҳоро асосан занон ташкил медиҳанд. роҳбари коргоҳ Дилором Умарова мегӯяд, ки ин гурӯҳ занон аз минтақаҳои наздикии коргоҳ, яъне сартоқаи ноҳияи Бобоҷонғафуров ва микроноҳияи сеюми шаҳри Хуҷанд мебошанд. ҳадаф ҷалби занони хонашин ба кор ва ҷамъият ба ҳисоб меравад. ҷамъияти саҳоми кушодаи Ariana Metal Plast дар дохили минтақаи озоди иқтисодии суғд қарор дорад. роҳбарияти минтақаи мазкур аз фаъолияти яксолинаи худ бо иштироки рӯзноманигорон ҳисобот дод. роҳбари минтақа Ҷамолиддин Камолиддинзода гуфт, ки новбаста аз пандемияи коронавирус вазъи минтақаи иқтисодии суғд хуб мебошад, зеро нишондиҳандаҳояш нисбат ба соли гузашта беҳтар гардидааст. дар соли 2020 дар минтақа аввали сол 29 субъект ба харид гирифта шуд. Дар то охири сол ба як субъекти дигар ширкати Покзарф ҳамчун субъект ба харид гирифта шуд ва оид ба истеҳсоли зарфҳои яккарадаи коғазӣ. ин замона медонем, ки ҳозир ҳама муқобили пластик мубориза бурда истодааст. мо ҳам тасбим бачуба корхонаи калон набошадам, чанд оилае мехонанд. бо мақсади экологии худро дорада ҷудо додем, бардори иқтисод ҳамои дастгирӣ карда ва ҳозир таҷҳизотшо ворид карда ба кор шуда пурра меҳолӣ. минтақаи озоди иқтисодии суғд дорои 30 субъект, яъне дар ин мавзеъ 30 корхона мавҷуд мебошад, ки бештари онҳо фаъолияти пурсамар доранд. давоми соли гузашта чанд корхонаҳои дигар мавриди истифода қарор гирифт. масалан, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Покзарф ба кори худ шурӯъ намуд, ки он зарфҳои коғазии истифодаи яккаратаро истеҳсол мекунад. маблағи сармоягузории корхона аз рӯи лоиҳа беш аз 5,5 миллион сомониро ташкил медиҳад. ҳамин 9 корхона фаъолият кардагӣ нест. ай 11 тани аз 30 та. ин маъно надорад, ки ё ай фаъолият мондагӣ ё тарашон фаъолият кардагӣ нестанд. ин кушодагӣ субъект кушодагӣ мисалан адм эйр аст. ин кушодагӣ чӣ проблемаш ё тарашон фаъолият кардагӣ ҳам нестанд. як тараш фақат фаъолият карда ин зарфишон ҳамҷо омада. як вақт шакар истеҳсол карда буд. ин ҳама уже 3-4 сол бош фаъолият намекард. ҳозир мо ҳамаша байни ино суҳбат кардаги ҳастем. 3-4 таш илтимос кард, ки мо ба мамлакати то моҳи майя нақшаи бизнес планро ё самти фаъолиятмона дигар мекунем. ҳамин зарфишон шакар ва дирӯз дар Қазоқистон ҳам хеле завода кушод. ва телевизор дидонро фейсбук нишон дад ки Қазоқистон кавошарад буд. ин одам шуд дид. ҳозир омадаги ки мо ҳаракат бидем ҷо фаъолият шурӯъ мекунем. ай дигарош тариха кофида нестанд. корхонае ки истеҳсол кард машғуланд, фаъолият боз мондагӣ нестанд. нишондиҳандаашон бад меохӯед. эҳтимол меравад, ки дар соли равон боз 5 корхонаи дигар дар минтақаи озоди иқтисодии вилояти суғд мавриди истифода қарор мегирад. ҳоло корҳои сохтмонӣ ва муҷаҳҳаз намудани ин коргоҳҳо бо техникаву технологияҳои муосир ҷараён дорад. гузориши Мафнушкурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи Тиловати Хабар.